духтаракои хушро, имрӯз бо хоҳиши шумо ма шумода куртаи фасони туркиро нишон медиҳем. Новинкаҳои аҷоибот, марҳамат, ино ҳамаш турецки оригиналанд. Иёра паделкоша ина ин намудоша ма чихе нишон бисёр додагем шумода. Ана марҳамат турецки оригиналаш, материалаш паплинаш металлик буда. Диден чихе хушрӯча. Ана баъд ана ин намудош ҳаста. Ишам фасони баъд танада аҷоибот места. Ино 1200 будана. Ҳозир аксия шудагай 850 сомон. Марҳамат каседа дар корай 850 сомон. Ина и чанд сомай? Ишам ҳамин нархай. Вай, қай хушрӯчай. 1200 сомон будан. Ина нигоҳ кунед духтаро 850. Ваяма? Ипекам ҳамин нарх? Ипекшам 850 сомони. Ино материалошон крепои оригиналай духтаро. Марҳамат. Остинош 3/4 мешава, дароза мешава. Хулас ина духтаракои азиз. Каседа дар корай баданаи двои качашона бинен. Ишам 1200 буд, ҳозир 850 сомон шудагай. Ино тобистонаян. Саб букаки хушрӯай. Крепай материалшон сангои надиден. Сангои тозаи сваровски шишагӣ доранд. Бозори Корвон, даҳм дарвоза, мир тканя, дуюм ошёна духтаро. Рӯ ба рӯи лифт, Малика Дубай. Иҷара ма бисёр навор гирифтагим. Ина марҳамат бо борои навшон омадагай. Биёен аз наздик як буракак бо хитон тамошо карда харидорӣ кунед. Нигоҳ кунед духтаро, куртаошон чӣ хушрӯай. Мана боло пӯш доранд, курта доранд. Хулас ҳамаш бори нав. Акция рафтестай духтарако сумкора хушрӯгиша диден. Ҳамаи ҳамё сумкаҳои қиматиян. Ҳозир акция рафтестай 100 сомон кардагиян. Марҳамат ҳозир ма шумода нишон метам. Иҷа чанд модел астай. Мана юям 100 сомон. Мана юшам 100 сомон. Духтаро успед кунен, тамом нашида омада харидорӣ кунен. Мана бинен чихе хушрӯай сумкаошон. Аҷоиб фасонак бадана ишмада маҳфузшид. Ира бинен духтарако успед кунен, тамом нашида омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвозаи Корвон ай духтаро. Мир ткань, дуюм ошёна, олами матоҳо. Дуюм ошёна ҳам биромаден, рӯ барои лифт мешава. мағозаи рақами 25. Ина духтарако интихоб зиёдай. Мана аз наздик омаден якта ба якта бо хутон тамошо мекунем. Мана духтарако ҳамаи ҳамин 100 сомонӣ шид. Успед кунен, тамом нашава. Ана мин намуд соатҳои Дубай омадай. Бори Дубай нигоҳ кунен чихо хушрӯай. Нархошон медонен ай 30 сомон сар мешава то 500 сомонара ҳастай. Марҳамат ина интихоб зиёда шумо нависем, бо расмоша мепартоянд. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, мир ткани дуюм ошёна, рӯ ба рӯи лифт мешава. мағозаи рақами 25. Ана баъд чалошонам ҳаст. ҳозир ма шумода бо юра нишон метем. духтаро бовар кунен, иҷада ҳамаи чи ҳастай. Нигоҳ кунен да чихе духиёи фасон доранд. Ай чанд сомон сар меша духиётон? Мана ай 50 сомон сар мешава. Бори оригинал. Ҳамаш фирмини Дубай, Туркия. Мана духиёи фасон. Ана иҷа SPF бисёр мепурсанд. На корейски оригинало каседа дар кор духтаро. марҳамат SPF ҳам доранд, духиёи фасон ҳам доранд, лосьон ҳам доранд. ҳама чи барои шумо бори оригинал пешниҳод шудагия. Яна ми нуқтаи савдода биёен бо аз наздик хитон бинену харидорӣ кунен. Ана баъд освежитело ҳаста. ё чамплия чанд намудиш будаян даиҷа. Мана марҳамат духтаро биёен. Ана михе арабски чалои фасон, бижутериёи қиматӣ духтаро. Акция шидагай 30 сомон. марҳамат ина кадом меша ки мегирен духтаро. 30 сомон. Ино ҳеч намешаванд. Ина туфа мегирен, барои хитон мегирен духтаро. беҳтарин вариант. 30 сомон кадомеша ки гирен. Бозори Корвон аиҷа духтаро. бори чандум шуди нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метем. борои хушрӯ бисёр дорам, борои оригинал. бо биёен бори нав овардаган. ҳозир ма шумода бо нишон метем дига намуди бижутериёшона. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дуюм ошёна, мир тканя даян. дуюм ошёна рӯ ба рӯи лифт, мағозаи рақами 25. нигоҳ кунен тамошо бино чихе бисёрай бижутериёшон. чихе хушрӯай бижутериёшон. Иша ежда фасонай, иша ежда фасон. арабски комплектои фасон, комплектои стайлнои духтарако. Чанд моделои хушрӯ дар кортон боша. марҳамат биёен. ина бори новинка омадагай. каседа дар корай. аз 20 сомон сар мешавад то чанд сомара дорем?
қиматаш инам бижутериёи фасон 150 сомонаи комплекташ. Марҳамат касседа дар кор духтаро доставка доранд. Ина агар омада натонен бинависен хичон шумода доставка мекунанд. Беҳадам интихобшон зиёда бинен. Ҳамаш хушрӯй, ҳамаш нусхаҳои тиллову бриллиантанд. бозори Корвон тарафи Тиллобозор даҳм дарвоза Мирт Каня дуюм ошёна рӯбарӯи лифт 25 магазин мешава. Ира бинен хушругиша бинен духтаро ҳамаш ваёи бои гуфтигапо ҳамаш фасон мана аз 20 сомон сар мешава то 150 сомона ҳам 20 сомонаш ҳастай таги даста ягонташа нишон тем оз духтарако мепурсан кадомша 20 сомона гуфта оз духтаро 20 сомонаш ҳамаш мода нишон метим комплекта биненда кадомша мана марҳамат ира бинен шаишта хушру ина духтаро 20 сомона анамхе каплиҳои фасонай диден баъд анахе ванклифтҳои хушруам доранд иноям 20 сомонай марҳамат касседа дар корай ҳатман дархост кунен даравакак шумода доставка мекунанд беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас духтаро интихоба бинен чихо бисёрае ҳамаш хушрӯай бовар кунен ҳамаш хушрӯай мана ишаишта фасонай ишаишта фасонай комплектода гап нест фасони браслетора диден духтарако бори нав омадай нигоҳ кунен инами браслетҳо 110 сма браслетай ҳози аксия эълон кардагиян 50 сомон шидагай бинен чихо хушрӯйҷо чанд модел доранд мана марҳамат ишаишта фасонай ишаишта фасон моделҳои новинка беҳадам зиёд омадагай барои шумо духтарако мана 50 сомон барои шумо баъд инчунин 5 сомонаям доранд иҷада браслетҳои 5 сомона 10 сомонаям ҳастай баъд инчунин нигоҳ кунен чихо комплектҳои фасон омадай вай ревнен аҷоибот бижутериёи арабски омадагай духтаро комплектҳои итальянка омадагай хулас чанд намуди дига анам хел комплектҳои фасон шумора иҷада интизорай нархи комплект бошад аз 20 сомон сар мешава то 150 сомона ина бинен ана ино 20 сомон мепурсен ина 20 сомонаш хулоса биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор дуюм ошёнаи даҳм дарвоза духтаро Мирт Кане 25 магазин рӯбарӯи лифт даян ина марҳамат омаден бо аз наздик биненшона тамоша бинен нигоҳ кунен обувҳои Дубай акция шидагиай аз 100 сомон сар мешава нархошон марҳамат успед кунен тамом нашида биёен аз 100 сомон мана марҳамат чанд модел ҳаста иҷада бастаношка шлёпка хулоса биненда чихе хушрӯчанд макасимка аз 100 сомон сар мешава оригиналош бозори Корвон тарафи Тиллобозор даҳм дарвозаи Тиллобозор мешава Мирт Кани дуюм ошёна рӯбарӯи лифт мағозаи рақами 25 рақамашонам мемонам интихоб зиёдай духтаро хоҳен нависен расмоша партоян интихоб кунен доставкатон мекунанд хоҳен биёен аз наздик як боракак борошона тамошо куненда чихе борои фасон бисёр дорану арзон кардагиян ҳамаша ина духтаро чалои стайли ной чалои фасон марҳамат 10 сомон чанд намудаш омадагай 10 сомони ино сиёна мешаванд ира бинен чихе хушрӯчаян кадомеша мегирен 10 сомон ҳама намудаш ҳаст мана қисма биненда иношам 10 сомонай и тарафда ина ёям 10 сомонай иёш 20 сомон духтаро ана ин қисм бошад 10 сомони баъд ана инош бошад 30 сомони арабскиё касседа дар кораи бижутериёи оригинал пас дархост кунен доставкатон мекунанд ёки биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор даҳм дарвоза дуюм ошёнаи Тиллобозор даянд духтаро рӯбарӯи лифт Мирт Каня рӯбарӯи лифт мағозаи рақами 25 ва диффузорҳои оригинали туркӣ доранд духтаро аз 50 сомон нархш сар мешава гарантияш кати зури бадай шампуношам ҳастай духтаро марҳамат ина касседа дар кор кашлёк шампун духи чизе ки гирифтанен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ҳастай инчунин материалошон хушрӯай материалошон ҳамаш бори оригиналай духтарако акция кардагена материалотунам материалорам акция кардагена акция кардагян ина ипекои фасон духтаро кадом намуд ипекай комбахтай чизе ки дар кортон боша инамҷа биёен аз наздик бо бинен боварӣ дорум ки маҳқултон мешава ина бархитошонам арзон кардагян и бархитора чанди кардаен ина бархитои 700 сомона ҳамаш 500 сомони штагай бо биёен хитон медонен ки бори Мирт Каняй бори оригиналай биёен аз наздик бинен ҷада бо сумкаҳои хушрӯ доранд сумкаро сатсми кардагена
100 сомонӣ мана сумкошунам аҷоиб фасон қиматиян. Ина мактабиам мепурсен. Ҳамина мактаби ҳаст 100 сомонӣ. Ҳаманаи клачу сумкачаву хулоси ёшам ҳама хел 100 сомон шудагай. Ҳатман биёин тамошобино, интихоб хеле ва хеле зиёдай. Оригинал бисёра. Ина нигоҳ кунед бас ваёшон аста шарфошон. Шарфотун чандиян? бори Дубай духтаро дидем чихе шарфҳои камёфтай. Ҳамаи ҳамия 120 сомон шудагай. Борои эксклюзиви Дубай тамошобино нигоҳ кунед чихе шарфҳои фасон доранд. Ҳамаша ози аксия эълон кардаган 120 сомон. Марамат касе дар корай духтаро. Мана бори тоза якум сорт. Пас биёен бозори Корвон дуюм ошёнаи даҳум дарвоза духтаро. Даҳум дарвозаи тарафи Тиллобозор дуюм ошёна Миртканя. Мағозаи рақами 25 рӯ барои лифтан Малика Дубай биёен анами хеле 120 сомон шудагай шарфҳои қиматӣ. Боло пушт доран. Ина нигоҳ кунед чизе ки дидестен ку ҳози акция шудагай. Арзон мекунанд аз он нархҳое ки ҳастай. Беҳадам нархошона нисбатан арзон кардагиян.